Ассалому алайкум дӯстони азиз, ассалому алайкум ба кулли тамошобинони шабакаи мо Насим Теҷе. Ҳама каса хуш омадед ба шабакаи мо бародаро. Ва дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳоро пешкаши шумо мегардонем ва бо нархи арзон мебошад. Дар комментарӣ нависта будед, ҳатман пешкаши шумо мегардонем бародаро. ба касоне ки чӣ гуна мошин, хона, замин, квартира, чизе ки дар кор бошад, ҳатман дар таги комментарӣ нависед. мо дар навори оянда пешкаши шумо хоҳем кард. ва касе ки чизе фурӯшӣ дошта бошад, ҳатман дар ватсаи мо сурат маълумоташро роҳӣ кунед. мо дар навори оянда реклама мекунем. дастгириро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешрафти канали мо мебошад. як нуна лайк ва подписатсияро зер кунед. мо бошад наворо сар мекунем. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин мошини фурӯшӣ дар навори имрӯза қабул кардем. Opel Vectra A, соли барошаш 1991, объем мотори 1.6, коробкаш механикай, сӯзишҳои бензин, газ бародаро мега ҳуҷҷат дорад ва қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки тарафҳои Ленинский район дорад бародаро. муомила ҳам дорад. нархша 12000 сомон мега. номерҳои ватсапшам ҳаст бародаро, номерҳои простояшам ҳастад. касоне ки аз номи канали мо Насим Теҷе занг мезанад, муомилаи хуб ҳам мекунад бародаро. номерҳо барои тамос 937 44 45 54, номерҳои ватсапша, номерҳои простояш 909 00 19 14. дӯстон ба ҳамин номерҳо муроҷиат кунед. маълумоти пуррашро аз худи соҳибаш метавонед пурсон шавед. ҳар дафъе ки бародарони азиз видео мепартоем, як бародармон бениҳоят Toyota Corolla мегуфтанд. марҳамат дӯсти азиз, ин Toyota Corolla барои худатай. Toyota Corolla соли барошаш 2006, қариб бародаро салонай мақсад, объем мотори 1.6, коробкаш механикай, сӯзишҳои бензини холия ва пиши газа дидагӣ неста. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша 87000 сомон мега. номерҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумо 933 00 97 00. дӯстон ба ҳамин номерҳо занг мезанед. маълумоти бештарро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, якчо срочно трактори фурӯшӣ ёфтагем. срочно фурӯшия МТЗ 81 бародаро, соли барошаш 2011, нав мега Аэросия омадагиай пачкаай, нархша 140000 сомон мега бародаро ва қарор дорад дар шаҳри Қурған. номерҳо барои тамос 901 03 44 44. бародаро ба ҳамин номерҳо муроҷиат кунед. маълумоти бештарро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. нархша дӯстон 140000 сомон мега. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. мегузарем ба чорумин мошини фурӯшӣ дар навори имрӯза шербашаҳо қабул кардем. ваз 21012 бародаро, соли барошаш 2002, объем моториш 1.5, коробкаш механика, сӯзишҳоиш танҳо гази холия бародаро ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 13000 сомон мега. номерҳо барои тамос 908 10 29 29. ба ҳамин номерҳо муроҷиат кунед. маълумоти бештарро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, касоне ки реклама хариданӣ бошад, чизе компания бошад, чизе хона, замин, квартира, чизе ки нашуд реклама бошад, номерҳои мо дар экранҳои шумо гузошта шуда. 925 066 42 11. имо ватсап ҳар душ кор мекунад. ба ҳамин номерҳо муроҷиат кунед. иншоаллоҳ ки бо нархи арзон чизе ки дошта бошед, ҳатман мо реклама мекунем. мегузарем бародаро ба панҷумин мошини фурӯшӣ дар навори имрӯза 1.07 қабул кардем. ваз 2107, соли барошаш 1999, объем моториш 1.6, коробкаш механикай, сӯзишҳоиш бензин, газ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бародаро 7000 сомон мега. мошин мега на хаду кор мекунад бародаро. мақсад ки краска талабай мошин ва срочно ҳамин рӯз мега то бега мақсад фурӯхтани заркурай сум дар кора барои ҳамаи
касоне ки мақсад 5500 сомон бита ягон телефони хуб бита мошина метавонад. номерҳо барои тамос 917 номерҳо барои тамос 915 17 77 66 дӯстон ҳамин номерҳои соҳибшанд. касоне ки мақсад мошин харанд, инан мошини арзон баҳри шумо. маълумоти бештарро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. мегузарем ба шашумин мошинифурӯши дар навори имрӯза қабул кардем. BMW тройка соли барошаш 2002, объем мотораш 1.8, коробкаш механикай, сӯзишҳояш бензин, газ ҳардуш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри нав. нархша 48000 сомон мега. номерҳои соҳибаш барои тамос дар экранҳои шумо. маълумоти бештарро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. 97 97 03 10 ба ҳамин номерҳо дӯстон муроҷиат кунед. маълумоти бештарро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. мошин дар ҳолати хуб бардоро нархша 48000 сомон мега. навори имрӯза қабул кардем Mercedes Benz E-Class солаш 2000 май, объемаш 2, коробкаш механикай, сӯзишҳояш бензин, газ қат мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри душанбе бардоро. нархша 40000 сомон мега. рақамҳои соҳибаш дар экранҳои шумо гузошта шудааст дӯстон. номерҳош мегафонай 902 11 18 18. дӯстон ҳамин номерҳои соҳибшанд. марҳамат, маълумоти бештарро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, якто самосвол зил қабул кардем. газ 130, срочна фурӯшия, соли барошаш 1980, қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода бардоро. нархша 30000 сомон мега. мошин мега мақсад дар ҳолати хуба, мақсад ки кор фардаш мешава, ҳама сода, кузуфаш ҳама мақсад нормалия. касоне ки зилхар бошанд, озамое ки мақсад зилхар бошанд, ина бардоро баҳри шумоҳай 933 22 29 99. ба ҳамин номерҳо дӯстон муроҷиат кунед. маълумоти бештарро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва мегузарем ба нуҳумин мошинифурӯши дар навори имрӯза қабул кардем. 014 ваз 2114, соли барошаш 2007, объем мотораш 1.7, коробка педачи механикай, сӯзишҳояш бензин, газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷат ҳам дорад. дар шаҳри душанбе мебошад. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша бародаро 25000 сомон мега. мошин мега бародаро адушия, мақсад барои ҳамихара кузуфаш задагӣ пусидагӣ надорад. дар сурат чихеле ки мебинед ҳамихела бардоро. номерҳои соҳибаш дар экранҳои шумо гузошта шудааст. 886 88 81 77. дӯстон ҳамин номерҳои соҳибшанд. касоне ки мақсад 014 гуфтагӣ будам дар комментария, ҳатман занг бизанед дӯстон ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. мегузарем дӯстон ба даҳумин мошинифурӯши дар навори имрӯза қабул кардем. Honda Starex соли барошаш 2000 май, объемаш 3 бародаро, коробкаш механикай, сӯзишҳояш танҳо газ қатъӣ мебошад. гази худиай бародаро, нархша 20000 сомон мега. ва касоне ки Starex гуфтагӣ буданд, Starex хар бошем бародаро, номерҳои соҳибаш дар экранҳои шумо гузошта шудааст. 883 88 14 14. дӯстон ба ҳамин номерҳо муроҷиат кунед. маълумоти бештарро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед.
дӯстони азиз, ҳазор раҳматҳои калон барои дастгиритон, барои қадр кардантон, барои дастгирӣ кардантон, ки бениҳоят дастгирӣ мекунед. аз дастгири ҳар яке ки шумо ман миннатдор ҳастам. ҳазор раҳматҳои калон. видеои мо ба охир расид. хайр то видеоҳои оянда. худованд нигаҳбонатон бошад.